таваллуди тоҷикистону ҷаҳонро аз студияи марказии радиои озодӣ аз шаҳри Прага тақдим мекунем. Шалои Гулхоҷа ҳастам. Салом. Дар барномаи хабари 25 июл ин мавзӯъҳоро дорем. ҷасади Ҳувайдои 5 сола ба ватан расид. ӯро дар шаҳри Кӯлоб ба хок супориданд. падари ғамзадаи Ҳувайдо мегӯяд муҷозоти қотили ҷигарбандашро пайгирӣ хоҳад кард. Ма ӯзира мерам ба хок месупорам, як ҳафта пас ним ҳафта пас бояд бигардам. раиси Бонки Миллии Тоҷикистон мегӯяд раҳбарони Эсхата ва Имон барои доду гирифти бонкӣ бо гурӯҳҳои террористиву маводи мухаддир барканор шуданд. ва марзҳои бозбахти ҷавононро ҳам кушод. мақомоти тоҷик гуфтанд дар чанд моҳи ахир издивоҷи сокинони Тоҷикистон ва Узбекистон зиёд шудааст. дар урфият духтарро санге дар фалахмон мегӯянд, яъне ба ҳар куҷое ки ҳаво диҳанд ба ҳамон ҷо меафтад. ман аз зиндагӣ дар ин ҷо ва шавҳарам розӣ ҳастам. ҷасади духтари 5 солаи тоҷикро ки дар Русия кушта шуд дар шаҳри Кӯлоб ба хок супориданд. садҳо сокини маҳаллаи Шамзини Шоин ҷисми беҷони Ҳувайдо Тилозодаро бо ашк дар чашм пешвоз гирифта ба роҳи охират гусел карданд. тобути Ҳувайдо Тилозода имрӯз тавассути парвози ширкати Тоҷик Эйр аз Москав ба Душанбе оварда шуд. ҳамкорони мо низ ин субҳ ба фурудгоҳ рафта буданд. нолаву фиғони модари Ҳувайдаи 5 сола аз субҳи 25 июл фурудгоҳи Душанберо такон дод. ин модар 10 соли пеш бо умеди зиндагии беҳтар ҳамроҳи шавҳар ба Русия рафт ва акнун бо ҷасади сарди духтари 5 сола ва мотамзада ба Душанбе баргашт. دختر ترم طرف رفت گفت او منیک او چیه گفت فیدا پیلا نه ما دتا اون نمیدونستم رفتم زدم درش نموندن ها مکزا قاپیدن نکم میگم داشتم لیستر رفتم جان کم زدم خط به خط گرفتم نزاشتم میگه شیخته اودک مرد میگه میگه چی بزنی چی نزن. тобути хурди Ҳувайдо дар миёни се тобути дигар ки рӯзи чоршанбе ба Душанбе оварда шуд фарқ мекард. ин духтараки тоҷик рӯзи 22 июл дар назди хонаашон дар шаҳри Серпухова ғайб зад ва ҷасади ӯро субҳи рӯзи 23 июл дар борхалтаи варзишӣ дар наздикии ҳамон маҳал пайдо кардаанд. ба гуфтаи мақомоти интизомии Русия кӯдаки тоҷикро Александр Сиёмин ҷавони 27 солаи рус таҷовуз карда куштааст. талош мекунем то ахир шаки мо бояд бар бигардим барам ки маро следствие гуфта агар ки бар бигард биё боли шумо мада дар ки ма o'zi ира мерам ба хок месупорам, як ҳафта пас ним ҳафта пас бояд бигардим барам. ба гуфтаи наздиконаш қарор буд Ҳувайдо моҳи август ҳамроҳи хонаводааш ба Тоҷикистон ояд. аммо онҳо ҷасади сардашро пешвоз гирифтанд. аммо рӯзи 21 соатҳои 10 шаб занг задан ки Ҳувайда гум шидааст. баъд дигар то рӯза мо дар тамос будем ки чӣ хеле мешавад чӣ кор мекунанд. баъди ҳамон саҳар буд ки бо хатиями отаи Ҳувайда дар тамос будем гуфтем чӣ кор кардем ки гуфт ки ёфтемш дар милисахона гуфтем хай ёфтем на гуфт ки мурдаша ёфтем. Ҳувайда фарзанди дуввуми хонавода ва ба гуфтаи волидонаш духтари ҳушёр буд. дар Русия боғча мерафт, забони русиро хуб медонист ва ба таъкиди наздикон мефаҳмид ки суҳбат кардану танҳо мондан бо афроди бегона мумкин нест. падари Ҳувайда намехост фарзандонаш аз ӯ дур бошанд ва онҳоро бо худ ба муҳоҷират бурд. тасаввур намекард ки рӯзи муҳоҷират ӯро аз духтари нокомаш барои ҳамеша ҷудо мекунад. ҷасади Ҳувайдоро субҳи 25 июл барои дафн ба зодгоҳаш Кӯлоб бурданд. маросими дафни ӯ дар маҳаллаи Шамсиддин Шоҳин баргузор мешавад ва Ҳувайдаи номурод дар оромгоҳи тамоштепа дар паҳлӯи бибӣ ва бобояш хоҳад буд. мо низ дар баробари пайвандони Ҳувайдо таҳқиқи қатли бераҳмонаеро пайгирӣ хоҳем кард. ҳамкорони мо дар шаҳри Серпухова низ буданд. гузоришҳои муфассал аз ин минтақаи Русия ва шаҳрҳои Душанбеву Кӯлобро дар робита ба қазияи ин тифли 5 сола метавонед дар озодӣ видео ютуб ва вебсайти мо ҳам пайдо кунед. рӯ меорем ба мавзӯъҳои дигар. раҳбарияти Бонки Миллии Тоҷикистон аз барканории раисони Эсхата ва Имон ҳимоят карданд. тағйироти кадрӣ дар ин ду ташкилоти қарзии бузург дар аввали ҳамин сол анҷом шуд. дар нишасти хабарии имрӯз дар Душанбе раиси Бонки Миллӣ гуфт бо табдили раҳбарият эътимоди муштариён ба ин бонкҳо кам нашудааст. шодмони ятим мавзӯъро идома медиҳад.
раиси бонки миллии тоҷикистон дар як нишасти хабарӣ дар душанбе гуфт ки сабаби барканории раҳбарони ду бонк Эсхата ва Имон интернешнал роҳ додани онҳо ба камбудиҳои ҷиддӣ буд. ҷамшед нур муҳаммадзода гуфт дар замони фаъолияти раисони собиқи бонкҳо аз ҷумла муомилаи бонкӣ бо гурӯҳҳои террористӣ ва қочоқбарон ошкор шуд ва онҳо баъди танбеҳу гирифтани огоҳӣ аз вазифа барканор шуданд. камбудиҳо бисёр буд. камбудиҳо амалиётҳои асорӣ буд. камбудӣ дар бораи аз рӯи фаъолияти пурраи тафтиши фаъолияти молиявиш буд. дар давраи муайян ба шахсоне ки ба терроризм машғул буданд, ба шахсоне ки ба хариду фурӯши маводи мухаддир буданд, маблағҳои зиёдро пардохт карданд. аз ин рӯ нисбати он шахсҳо парвандаҳои ҷиноятӣ оғоз карда шудааст ва маблағҳои муайяни онҳо мусоида карда шудааст ва корро идома дорад. раиси бонки миллӣ ҷузъиёти бештар надод ва нагуфт ки чӣ қадар пулро ба кадом гурӯҳи террористӣ ва ё қочоқбар кӣ ва кай интиқол додааст. масъулони бонки Эсхата ба муроҷиати мо дар ин бора то нашри гузориш посух надоданд. масъулони бонки миллӣ мегӯянд баъди ошкор шудани муомилоти ғайриқонунӣ барои хариду фурӯши маводи мухаддир бар зидди 4 корманди бонки Эсхата парвандаи ҷиноӣ боз шудааст ва тафтишот идома дорад. бонки миллӣ баъди ошкор шудани камбудиҳо бонки Эсхата 3 миллиону 600 ҳазор сомонӣ ва Имон интернешналро 500 ҳазор сомонӣ ҷарима кардааст. ба гуфтаи раиси бонки миллӣ баъди иваз шудани раҳбарияти ду бонк фаъолияти онҳо беҳтар ва муштарионаш ҳам зиёд шудааст. ман боварӣ дорам ки баъди иваз шудан эътимоди мардум нисбати ин бонкҳо кам нашудааст. агар дар сохтори қарзии гирем бонки амин Эсхата қариб 1 миллиард сомонӣ дар нимсола қарз додааст. нисбат ба ҳамаи ташкилотҳои қарзӣ зиёд қарз додааст. депозитам ҷалб намудааст. бонки Имон интернешнл ташкилоти қарзи Имон интернешнл низ яъне нишондиҳандаи вай ҳам хуб аст. бонки Эсхата ва Имон аз ду бонкҳои муваффақи Тоҷикистон ба ҳисоб мераванд ва тағйири раисони онҳо сару садои зиёдеро дар байни ҳалқаҳои тиҷоративу иқтисодӣ барангехт. шодмони ятим, Сарвинози Рӯҳуллоҳ, Озодӣ, Душанбе. шумо барнома хабари радиои Озодиро тамошо доред. таркиш дар канори авзаи овозии шаҳри ғарбии Кветаи Покистон ҳаёти даҳон нафарро аз байн бурда, чандин тани дигарро маҷрӯҳ намуд. зоҳиран ҳадафи ҳамла мошини полис будааст. ба қавли мансабдорони покистонӣ дар ҷои ҳодиса камаш 31 кас ҳалок шуда, ҳамин қадари дигар бо ҷароҳатҳо ба шифохона интиқол ёфтанд. вазъи шумори аз онҳо ҷиддӣ арзёбӣ шуда, табибон аз эҳтимолдор намедонанд ки теъдоди қурбониҳо бештар шавад. барои таъмини амнияти интихобот дар саросари Покистон беш аз садҳо ҳазор афсари полис мустақар шудааст. дар бораи интихоботи умумии Покистон ҳамкорамон Тоири Сафар иттилои бештар медиҳад. покистони 200 миллион нафарӣ дар як гӯшаи ноаромтарини ҷаҳон парлумон ва нахуствазири нав интихоб мекунад. дар интихобот номзадҳо аз 125 ҳизб ҳастанд. чанд маъракаи таблиғотии интихоботи 25 июлро бо ҳамла ва бомбгузорӣ ба хун оғӯшта карданд. дар умум 150 нафар аз ҷумла 3 номзад ба вакилӣ дар бомбгузориҳои маргталабона ки гурӯҳи давлати исломӣ ва толибон бар дӯш гирифтанд кушта шуданд. ҳизби робитаи мусулмонон баъд аз барканории нахуствазир Навоз Шариф дар соли пеш ва баъд аз боздошти чанди пеши ӯ бо иттиҳоми фасодкорӣ сардаргум аст. бародараш Шаҳбоз Шариф раҳбариро бар дӯш гирифт ва умедвор аст нахуствазир мешавад. то замоне ки Покистон аз кишварҳои пешрафтаи ҷаҳон нашавад, мо ором намегирем. аммо ҳоло дар маркази диққат Имрон Хон, чавгонбози собиқи маъруфи Покистон аст. ҳизби таҳрики инсофи ӯ тарафдорони зиёд ёфт ва мумкин аст ҳукумати эътилофиро ташкил диҳад. мухолифон мегӯянд Имрон Хон ба ҳалқаҳои бонуфузи низомиён наздик аст. артиши мо ҷанг бо терроризмро бурд ва барои мардуми Карочӣ сулҳ овард. агар артиш намебуд, субот дар Карочӣ чӣ гуна ба даст меомад? Imran Khan is a different kind of a politician.
имрон хон сиёсатмадори дигаргуна аст. дар 20 соли охир ба ҷое расида ки ҳизбаш ҳоло ҳукумати мунтазири расидан ба қудрат аст. ӯ дар ҷараёни маъракаи интихоботӣ возеҳ гуфтааст ки дар ҳукумати ӯ муносибат бо низомиён бисёр беҳбуд меёбад. He has clearly stated that he will have in his government the civil and military relationship will improve a lot. در تاریخ 70 ساله پاکستان بار دوم است که حکومت در انتخابات دیگر می شود. دیگر حکومت ها با تبادلات نظامی عوض شدند. تحلیلگران می گویند ممکن است امسال به پارلمان نمایندگان احزاب گوناگون وارد شوند و تأسیس حکومت هم به آسانی به دست نیاید. барномаро идома медиҳем. мақомоти тоҷикистон дар ин авохир аз зиёд шудани шумораи издивоҷҳо миёни сокинони тоҷикистон ва ӯзбекистон хабар доданд. ҳарчанд анъанаи барпо кардани оилаҳои муштарак аз ҳисоби шаҳрвандони ду кишвар ҳамеша вуҷуд дошт, вале бекор намудани низоми раводид боиси он шудааст ки ҷуфтҳо бидуни мушкилот бо ҳам хонадор шаванд. барод юсуфӣ ба суроғи як чунин оилаи тозабонёд рафт. носирхон бо шоҳсанам 2 ҳафта пеш издивоҷ карда арӯсашро аз шаҳри тошканди ӯзбекистон ба ҷамоати регари ноҳияи турсунзода овард. ин ҷавони тоҷикистонӣ бо арӯсаш 3 сол қабл дар тошканд шинос шуда буд ва дар ин муддат ҳамеша мушкили баргузор кардани тӯй бо сокини кишвари ҳамсояро мекард. аввал мегуфтан ами ӯзбекистон зан мети ман метарсидам, мегуфтам ки документош намешава, вазмини бад мешава. барои ҳамо ку насиб соз шуд, хеле хуб шуд, кушода шуд. арӯси носирхон мегӯяд ҳамеша орзу мекард ки тоҷикистонро бубинад, аммо тасаввур намекард ки ҳамчун келини хонаводае ба ин кишвар барои зиндагии доимӣ меояд. Bilmadim, endi qiz bola palaxmon toshi degan gap bor. дар урфият духтарро санге дар фалахмон мегӯянд, яъне ба ҳар куҷое ки ҳаво диҳанд ба ҳамон ҷо меафтад. ман аз зиндагӣ дар ин ҷо ва шавҳарам розӣ ҳастам. Endi manam roziman hayotimdan, turmush o'rtog'imdanam. тӯи хонадории носирхон ва шоҳсанам аввал дар тошканд ва баъдан дар шаҳри турсунзода бо ширкати меҳмонони зиёд аз ду ҷониб баргузор шуд. дар овардани арӯс ва равои меҳмонон ҳеҷ мушкиле надоштаанд. хиштора омадан, 10 сол наомада хиштора омадан. паспорт нагирифта будам, пешниҳод гирифтам. 5 мошин рафта будам. ҳама аз гузаштан овардан инҷа, бисёр кас омадан. носирхон маълумоти олии муҳандисӣ дорад ва шоҳсанам меъмор аст. ҳарчанд кишвари ӯзбекистон дар қиёс ба тоҷикистон рушд кардааст, аммо носирхон мегӯяд барои ҳамсари меъмораш дар тоҷикистон низ кор пайдо хоҳад кард ва дар ҳамин ҷо зиндагӣ мекунанд. насиб bo'lsa kichik tadbirkorlik qilmoqchimiz, ishlab bir sexlar ochib. насиб бошад мо мехоҳем ба соҳибкорӣ машғул шавем, корхонаи кӯчак ташкил кунем, масалан корхонаи кӯчаки дӯзандагӣ ё ки фабрикаи хурди бофандагӣ таъсис диҳем, зеро мо ҳарду маълумоти олӣ дорем ва мутахассис ҳастем. biron bir fabrika maydaroq qilib shu tikish kiyish kiyim masalasida shunaqa ishlarni qilmoqchimiz nasib qilgan. пас аз марги ислом каримов раиси ҷумҳури собиқи ӯзбекистон ва сари қудрат омадани шавкат мирзиёев, равобити ин кишвар махсусан бо тоҷикистон дар ҳама бахшҳо рӯ ба нармиш овард. равои сокинон хусусан хешу табори ду ҷониби марз ба маротиб афзуд. дар зимн таҳияи аснод барои издивоҷи сокинони ду ҷониб низ осон шуд ва шумораи ақди никоҳи сокинони ду кишвари ҳамсоя дар 6 моҳи ахир 3 баробар афзуда аз 8 адади нимсолаи аввали соли гузашта ба 24 адад расид. зимнан на танҳо аз лиҳози издивоҷ, балки ҳамкориҳо дар бахши маориф низ миёни ду ҳамсоя кишвар беҳбуд ёфтааст. тавре ба назар мерасад таҳсил дар макотиби олӣ якдигар барқарор мешавад. аввалин хоҳишмандонро баъди як моҳи дигар донишгоҳи шарҳ хуҷанд мепазирад. гузоришро дар ин бора метавонед дар озодӣ видео ютуб тамошо кунед. با امید خبرهای خوش تنصیحاتی شما خدمت نوبتی برنامه خبری را به پایان میرسانیم. خبرهای بیشتر از این شما را در سامانه رادیو آزادی منتظریم. همین گونه در یوتیوب نیز میتوانید گزارش‌های دیدنی را پیدا کنید. صفحه‌های ما در شبکه‌های اجتماعی نیز در اختیار شماست و همین گونه خبر و گزارش‌های بیشتر شما میتوانید در www.azadi.org بخوانید، چون خبرهای زیاد را همکاران ما پیگیری دارند و سپاس میگویم که امروز نیز همراه ما بودید. روز خوب داشته باشید و تا ملاقات فردا. خدا نگهدار هر کی شما باشد.